қиссаи ҷавони ростгӯй. дар замоне гузашта навҷавоне барои касби илму дониш роҳи сафарро дар пеш гирифт. модараш ба ӯ гуфт: фарзандам, ҳаргиз дурӯғ нагӯӣ, зеро наҷот дар ростӣ аст. гарчи инсон ба рост гуфтан ба ҳалокат мерасад. модар 100 динор ба фарзандаш дод. навҷавон роҳи сафарро дар пеш гирифт ва ба биёбоне расид. дар роҳ таъдоди дуздон ба ӯ бархӯрданд. ба ӯ гуфтанд: эй ҷавон, оё ҳамроҳат пул дорӣ? ҷавон гуфт: бале дорам, 100 динор дорам. ҳамроҳам мебошанд. дуздҳо аз кори ӯ дар шикифт шуданд ва тааҷҷуб намуданд, зеро мардум вақте дуздҳоро мебинанд, пулҳояшонро пинҳон мекунанд ва мегӯянд пуле бо мо нест. дуздон хандиданд ва гуфтанд: оё ту моро масхара мекунӣ? донишомӯзи навҷавон гуфт: нахандед, ин миқдор пул ҳамроҳи ман аст. дуздҳо ӯро пеши раисашон бурданд. раиси дуздон ба ӯ гуфтанд: чаро дурӯғ мегӯӣ ва иддиё мекунӣ ки бо ту 100 динор аст? навҷавон гуфт: бале, ба шумо дурӯғ нагуфтаам ва ин миқдор пул ки гуфтам ҳамроҳи ман аст. ва 100 динорро берун намуд. раиси дуздон гуфт: эй ҷавон, чаро дурӯғ намегӯӣ? дар ҷавоб гуфт: модарам маро ба ростгӯӣ дастур додааст. ман ҳаргиз дурӯғ намегӯям, то нофармонии модарамро накунам. мард шурӯъ ба гирья намуд ва гуфт: ту метарсӣ агар дурӯғ бигӯӣ модарат нороҳат мешавад? ва ман аз ин ки худоро нороҳат кунам наметарсам. фарзандам, дарси муҳиме ба ман додӣ. сипас тавба кард ва даст аз дуздӣ боз дошт ва ҳамаи дуздон низ бо ӯ тавба карданд ва ҷавону молашро раҳо карданд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.